президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон барои пешгирӣ аз бемории коронавирус ваксин задааст. Дар ин бора сухангӯи президент Абдуфаттоҳ Шарифзода ба Азия Плюс хабар додааст. Аммо Шарифзода нагуфт ки президент кадом навъи ваксин задааст. Бино ба иттилои расмии Вазорати тандурустӣ, то ба ҳол ба кишвар се намуди ваксин AstraZeneca-и аврупоӣ, Коронаваки чинӣ ва Модернаи амрикоӣ ворид шудааст. ҳангоми сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба суғд рӯзҳои 28-30 июли соли 2021 дар яке аз баромадҳояшон ба роҳбарият ва фаъолони ноҳияи айнии вилояти Суғд президенти Тоҷикистон аз мардум даъват намуданд ки барои пешгирӣ аз бемории COVID-19 ва нигоҳдории саломатӣ аз сироятии навъҳои нави он ҳатман ваксина гиранд ва илова намуданд: ман шахсан ваксина гирифтам, ба шумо низ маслиҳат медиҳам ки ваксина гиред. Шарифзода аз қавли президент гуфт ки дар мулоқоти мазкур президент таъкид кард ки ҳатман эмгузаронӣ кунед ва шӯхӣ нафаҳмед, чунки кадом давлатҳое ки оммавӣ эмгузаронӣ карданд, дар онҳо сатҳи муриш кам аст. Одамоне ки эмгузаронанд, касал шаванд ҳам бемориро сабук мегузаронанд. фикри худатону фарзандону миллати тоҷикро кунед.